ҳакималӣ ҷурақулов тақрибан 10 соли ахир барои кор ба Русия меравад. аммо имсол кори ин сокини 53 солаи деҳаи шуроби афғони ноҳияи Ҳисор дар Русия барор накард. 10 рӯз пеш аз муҳлати бозгашташ дар моҳи август ӯро боздошт карда ба Тоҷикистон ихроҷ карданд. Патенту регистратсиям то 13 августа буд. Ман 10 рӯз пешакӣ аз тамомшавии сроки паспортум гуфтам ман мерам хона. Не гуфтам мана гирифта видварени ҳам виезма запрет мондагиян. Мана инҷа чеком да даст май, регистратсиям да даст май, патентам да даст май. ҳакималиро нозирони роҳ дастгир карданд ва ба шӯъбаи умури дохила ва аз он ҷо ба додгоҳ бурданд. ӯ 35 рӯзро дар боздоштгоҳи махсуси муҳоҷирон сипарӣ кард. давоми як моҳи будани ман 2 маротиба бачаҳо побег карданд. як нафараш қапида овардам ва ёш 7-8 каси дигаш гирехтанд, барое ки рӯӣ намекунанд. Мега у государства нет денег мега. ӯ пас аз пардохти ҷарима ва пайдо кардани пули билети ҳавопаймо ба Тоҷикистон ихроҷ шуд. Сабаби ихроҷ барои Ҳакималӣ то ҳол норӯшан аст. Ҳакималӣ мегӯяд моҳҳои ахир гаштани муҳоҷирони корӣ ҳатто дар кӯчаҳо мушкил шудааст ва ӯ сабаби фишори зиёд ва бадрафтории маъмурони интизомии Русия ба онҳоро чунин тахмин мезанад. Пеш аз ҳамин чемпионати 2018 ки дар Россия мешавад, мана чемпионати футбол аллакай муҳоҷироям тозакуния сар кардагӣ. ҳакималӣ мисли ҳазорон муҳоҷирони ихроҷшуда акнун дар ҷустуҷӯи кор аст. ҷойи коре ки дар Тоҷикистон кам аст ва агар бошад ҳам музди муносиб надорад. мисли ҳакималӣ аз Русия токунун беш аз 300 000 шаҳрвандони Тоҷикистон ихроҷ шуданд ва ҳаққи бозгашт ба он ҷоро надоранд. ба ғайр аз онҳо тақрибан 1 миллион нафари дигар дар Русия кору иқомат мекунанд.